салом, манзуратон барномаи хабар барои ту. Як сокини Канада барои наҷоти саги духтараш бо як пума ҷанг карда тавонист ӯро мағлуб кунад. Слесер Ян Орсер аз Грэнд Фокс гуфт ки бо духтараш Меган ва се сагаш ба кор рафтааст. Мард дар ҷои кораш буд ки аз кӯча садои сагу гурбаро шунид. Вақте ки Орсер ба кӯча баромад, гурбаи ваҳшӣ аллакай сагро ба он тарафи кӯча мекашид ва сарашро бо дандонҳояш гирифта буд. Мард он ҷо расида ба сари пума лагат задан гирифт. Пума ба ман нигоҳ кард, аммо ҳамла накард. Пас аз он ман чӯберо аз замин гирифта, ларзонида ба замин задам, то ӯро тарсонам, гуфтааст канадагӣ баъзе Рамблер. аммо мавриди таассуф аст ки дар ҷойҳои мо ба сагон ва умуман ба ҳайвоноти кӯчагард баъзе мардум муносибати бад мекунанд. ва ёдатон меорем ки дар маҳаллаи 33-уми шаҳри Хуҷанд охирҳои моҳи декабр сагони дар хун оғуштаро бо захми тир ёфта буданд. касоне ки ин корро карданд гӯё ба ҷамъият фоида расониданд. мутаассифона баъзеҳо чунон худро баҳо медиҳанд ки сагҳо он тараф ҳатто ба инсонҳо муносибати хуб намекунанд. дӯстон, ҳамеша меҳрубон, ғамхор ва бошӯр бошед, то аз ҳайвонот фарқе дошта бошем. мо ба шумо дар мавриди ин масъала ҳеҷ суоле надорем, аммо фикру ақидаҳоятонро дар комментария мунтазир ҳастем. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда. хайр.